Рӯзе мешавад, ки умри ману шумо ҳам ба поён мерасад. Худро дар ӯ бистаре, ки ҳолати муҳтазар аст, ҳолати ҷондиҳӣ аст, худро ба пушт мебинӣ, фақат малакулмавт дар чашмҳои ту намоён аст. Тамом мебинӣ, ки Азроил дар тори сарат истодааст, барои қабзи рӯҳи ту омадааст, барои ҷони туро гирифтан омадааст. Фаромӯш накун, бародар, ҳар навъе ки зиндагӣ мекунӣ, фаромӯш накун, ки рӯзе ин зиндагит ба поён мерасад. Фаромӯш накун, ки ҳатман рӯзе аз дунё меравӣ. Марги худро ёд ору гиряи бисёр кун, меравӣ рӯзе, ба хоку тӯшае тайёр кун. Ногоҳ бувад, аз ин ҷаҳонат бибаранд, аз ҳалқаи ҷамъи дӯстонат бибаранд. Ғофил маншин, замон замонат бибаранд, гар ту наравӣ, кашон кашонат бибаранд. Бибанданд дасту поятро, пӯшонанд чашмҳоятро. Ин мазраи умр аз нишот омада пок, деҳқони аҷал накишт ҷуз тухми ҳалок. Чун донаи гандум ҳама бо сад дили чок, аз хок баромаданд у рафтанд ба хок. Куҷо шуд сарвари авлоди Одам? Куҷо шуд Аҳмади Маҳмуди Хотам? Куҷо шуд омаи меъроҷи афлок? Ба Ясриб рафт зери пардаи хок. Агар дунё ба кас поянда мебуд, Муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. Агар дунё ба кас мекард вафоӣ, намекард аз он ҳазрат ҷудоӣ. Занам фарёду гӯям то қиёмат: куҷоӣ, ё Муҳаммад, ё Муҳаммад, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ин ҳамон дунё ҳаст, бародарони азиз. Мағрури дунё нашавем, дар фиреби дунё нахӯрем. Мо ва шумо бандаи Рамазон нестем, мо бандаи Аллоҳу Раббулъоламин ҳастем. Нашава, ки баъд аз рафтани моҳи Рамазон роҳи масҷида фаромӯш кунем. Нашава, ки баъд аз рафтани Рамазон дамо намоз қазо кардан сар шава. Нашава, ки баъд аз рафтани Рамазон, баъд аз ин ки Худованд моро покиза аз гуноҳ кард, дубора худро олуда ва бадбахт расво бигардонем. Бародарони азизу бузургвор, ин таълимоти пайғамбари бузургвор барои мо бояд як дарси бузурге бошад. Зиндагӣ бикун, ҳар навъе мехоҳӣ зиндагӣ бикун, аммо фаромӯш накун, ки рӯзе зиндагии ту ба поён мерасад, зиндагии ту адо мешавад, тамом мешавад. Ин дунёро паси сар мекунӣ, тарк мекунӣ, ба сӯи лиқои Парвардигор, ба сӯи дидори Парвардигор, ба сӯи маҳзари Раббулъоламин барои ҷавоб гуфтан ҳатман бозгашт мекунӣ. Ва пайғамбари бузургвор гуфтанд, ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом фармуданд: واعمل ما وأحبب من شئت فإنك مفارقه. Ҳар шахсиятера, ҳар касера мехоҳӣ, дӯст будор, аммо фаромӯш накун, ки охир аз дӯст ҷудо мешавӣ. Бародари азизу бузургвор, охири ин зиндагонӣ ҷудо шудан аст. Охир аз падару ҷудо мешавӣ, аз модару ҷудо мешавӣ, занут бева мемона, фарзандут ятим мешава. Падару модар дар мотаму дар доғат менишинанд. Охир аз ин дӯстҳо ҷудо мешавад. Имрӯз ҷудогӣ наку, бародари бузургвор. Имрӯз ба бародару акаву додарат қаҳрӣ набест. Ин лаҳзаи андаки дунё кирое надорад, ки имрӯз ҷудогӣ кунӣ, имрӯз қаҳрӣ бестӣ, имрӯз ба ҳамдигар душман шавӣ бадбинӣ кунӣ. Охир ҷудо мешавӣ, охир ҳатман туро ҷудо мекунанд. Ба ҳамин хотир имрӯз дӯст будор, имрӯз ба қадр бирас, падару модара эҳтиром кун, дуоша бигир. Рӯзе мераванд, валлоҳи, қоматат мешикана, хонат бенур мешава, торик мешава зиндагит, хеле ҳаёт дигаргун тағйир меёба, бесарпӯша мемонӣ. Боварам нест, падар, рафтиву хомӯш шудӣ, тарки мо кардиву бо хок ҳамоғӯш шудӣ. Хонаро нур агар буд, зи рухсори ту буд, ай чароғи дили ман, аз чӣ ту хомӯш шудӣ? Баҳор омад, наёмад бӯи модар, шудам пазмони чашму рӯи модар. Намеарзад ҳазорон навдаи гул ба як тори сафеди мӯи модар. Бародари бузургвор, ба қадраш бирас, ки намеёбиш. Валлоҳи қасам, да орзу мисли ман бар ин месӯзӣ, мехоҳӣ, ки як бор пайдош кунӣ, ай падарҷон бугӯй, дигар намеёбиш. Мехоҳӣ ҷои танҳоӣ бошӣ, як фарёд кунӣ, то инки даруни синат холӣ шавад, чун инҷо ҳам пайдо намекунӣ. Бародари азизу бузургвор, ба қадри падару модар бирас. Бародари азизу бузургвор, ба қадри бародар бирас, ба қадри ёру дӯст бирас. Охир ҷудо мешавӣ. Чӣ навъе ки имрӯз аз Рамазон ҷудо шуда истодаӣ, рӯзе аз ин азизҳо ҷудо мешавӣ. Агар ту наравӣ, ҳатман онҳо аз ту мераванд ва ҷудо мешаванд. Як умр аз ин бепарвогӣ ва беэҳтиромӣ месӯзонанд туро. Як умр аз фироқ, аз доғ месӯзӣ, бародари азизу бузургвор. Ва охир Ҷабраил алайҳиссалом гуфтанд: واعمل ما شئت فإنك مجزى به. Амал кун, ҳар коре мехоҳӣ, бародари азиз, бикун. Ира фаромӯш накун, ки охир аз ин кирдор ҷазо мебинӣ. Агар амали хуб бошад, ба сари баланд, ба обрӯ, ба иззату ба ҳурмат назди Парвардигор меравӣ. Парвардигор тура даъватат мекуна ва қабулат дора. Мега: ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Бугард, биё ба назди Парвардигор та, Худованд аз ту розӣ ҳаст, тура аз худаш розӣ мегардона. Чӣ қадар ба ҳурмату ба иззат меравӣ бо малоик. Рӯҳи покаш ҷониби Раҳмон бирафт, ҷумла гирёнем, ӯ хандон бирафт. Аммо агар амали бад кардӣ, вой ба ҳолат. ومن أساء فعليها، من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Амали хуб кардӣ, валлоҳи қасам, фоидаи ҷонат хаст. Ҳам хушбахти дунё ва охират мешавӣ, ҳам дунёта обод мекунӣ, ҳам охирата. Аммо амали гуноҳу бад кардӣ, вой ба ҳолат, бародари бузургвори ман, ки ҳам дунёта вайрона мекунӣ, ҳам охирата. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳазрати Ҷабраил гуфтанд: واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل. Бародари бузургвор, баъд аз гузаштани моҳи Рамазон намози шаба фаромӯш накун. Пайғамбари бузургвортан ҳазрати Ҷабраил гуфтанд, ки ай Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, будон, ки шарофату бузургии инсон дар қиёму дар намози шабаш аст. Агар бихоҳӣ, ки дар назари Худо бузург шай, агар бихоҳӣ, ки дар назари халқи Худо бузург шай, шаб зиндадориро ихтиёр кун. Паша аз шаб зиндадорӣ хуни мардум мехӯрад, доимо аз мардуми шаб зиндадор андеша кун. Аз инсонҳое ки шаб зиндадор ҳастанд, ибодати шаб доранд, аз тири оҳи онҳо ҳазар кун. Аз онҳо хеле ҳушёр бош, ки тири оҳи онҳо бисёр нишонрасе ҳаст. Бародари бузургвор, баъд аз рафтани моҳи Рамазон барои худат вазифа кун, тӯшаи охират захира кун, зоду тӯшаи охират ҷамъ кун, намози шаб дошта бош. Ҳазрати Ҷунайди Бағдодӣ раҳматуллоҳ алайҳ вафот кард. Баъд аз гузаштанаш дар хобе яке аз шогирдош даромад, пурсид, гуфт: «Ҳазрат, барои ман бугӯ, баъд аз вафот кадом амал зиёдтар барои инсон дастгир мешавад, кадом амал зиёдтар инсона фоида мекунад?» Ҳазрат як оҳи саре кашидан, гуфтанд: «Ай фарзандом, ягон амалам ба андоза ду рукаат намози шабам барои ман дастгирӣ накард». Намози шаб ба назари андак нигоҳ наку, бародари бузургвор. Намози таҳаҷҷуд бихон, намози шаб дошта бош. Хоб ин кори инсоният нест. Коре чӣ кунӣ, ки бо аҷал бошаду ҷуфт? Бархез зи хоб, ки умр мебояду хуфт. Дар лаҳату дар хок хеле хоб меравӣ. Ин дунё ҷои хоб кардан нест, бародари азиз. Ҳушёр бош, намози шаб аз даст надиҳ. Ва дар охир Ҷабраил алайҳиссалом гуфтанд: ва иззати муъмин ин канораҷӯӣ аз мардум аст, яъне тамаъ накардан, дар фикри зарару зиёни мардум набудан аст. Агар бихоҳӣ, ки дар назари Худо, дар назари халқи Худо азиз шавӣ, муҳтарам шавӣ, имрӯз дар фикри хиёнати ҳамдигар набош, дар фикри зарару зиёни ҳамдигар набош. Ягон инсона ба чашми бад нигоҳ наку, бародари бузургвор. Ҳар касеро агар ту бад мебинӣ, ира аниқ будон, ки вай бандаи Аллоҳу Раббулоламин аст. Ира аниқ будон, ки шахсиятеро бадбинӣ дорӣ, ки хеле соҳиби бузургворе дорад, Аллоҳу Раббулоламин. Хеле гуноҳи бузург дорӣ. Агар битавонӣ, дил ба даст ор, ки ҳаҷҷи акбар аст. Аз ҳазорон Каъба як дил беҳтар аст. Каъба бунёди Халили Озар аст, дил назаргоҳи Ҷалили Акбар аст. Агар битавонӣ, дили як бандаи худоро ба даст биёр, хурсанд кун, шод кун, дар халқи худо хизмат кун. Агар аз дастат намеояд, зарару зиён надиҳ, бад набин, озор натӣ, сухани бад нагӯ, ғайбат надошта бош, миннат накун. Маннонӣ фақат сифати зот, фақат Аллоҳ ҳаққи миннат дора ва халос. Ягон шахсият ҳаққи миннат дигар надора, бародари азизу бузургвор.